салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд двойко халатои майч духтаро размеро қати ҳаста духтаро ду намуна хайд не поёмдагиё 120 сомонай ёям 120 сомон анам боло се расидка контракт качествашон албасте духтарако размеро гуфтмачилаш то 52 иёш ба хотири арзондагиш не хели санг надорад то 54 во 100 сомонай се расветка иёш санг доран камтар украшение доран духтаро ва пешакш тур надорад иё тур доран ами қадар фарқ мекунад иё 120 дана 120 сомон иё буда духтаро то қаболо се расветка 100 сомон доставка ҳаст духтаро рақамҳои савдогар дар рӯи экран мемонад марҳамат ин гарошкашон чанд расветка дорад духтаро нигоҳ кунед чанд намуда гарошка бо ин намуд гулча хулас вибер беҳад калон шанелам доран шанел детске не шанел буда размер калон ина диде размер 46 то 54 48 то 54 духтаро суруға бозори корвон духтаро 12 дарвозаи тарафи тило бозор 9 қатор не бо чизои маълумоти пурара ями савдогар худш мегирад не подростковый доран духтарако гудакако даден не хеле ҳам остин дароз ай 40 то 46 80 сомони духтарако на расветкош бобудай ҳама калонш ай сифи 1 то сифи 5 духтаро размер ҳаст 80 сомони ранги сипсия телефонна пас меҷа рӯшани бадай не киртачошо набидан чӣ хушрӯ 50 сомон не ё 50 сомон киртачако барои кӯдако дойка чанд духтаро не платёшо монда 130 сомон духтаро расветка дорам нишон метим ина расветкаи салативи баланд мешавад бежави размер 46 то 54 то 58 размер буде духтарако нархушон 130 сомони материалаш белмандоай духтаро иша сачил ина духтаро материалаш намина чиқа хушрай доинги оригиналай пешошон украшение дора 140 сомони духтаро нархи донашона бо расветкошам буде духтаро дойкошам духтаро 140 сомон ҳам платье доран ҳам дойка доран духтаро не платьешон 100 сомон духтаро нигоҳ кунем беҳад нархҳои арзони дастрас расветка доран духтаро не дем рангаш замок дора пешошон ин маечнишон духтаро 120 сомон размер доран 46 то 50 чошай ай 50 то 50 то 60 абдай ай 50 то 60 размер доран духтаро касе хошмонда марҳамат не ё 130 сомон буде духтаро расветка дорад 4-5 ранг дорад размеро чанд то чанд ҷай платье болошон духтаро ҳамаш 80 сомони 20 ранг доштай духтарако